ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, шахсиятое ки доимо Саудо ТВ-ра тамошо мекунед. Имрӯз 28 октябри соли 2025 сол навор кардем навори хонаҳои фурӯшии арзон 14 дона хона ҳастад. Дӯстон, бовар мекунед, бовар намекунед, бениҳоят навори зур шид, навор дароз шид, хонаҳои арзону қимат ремонтдору без ремонт, тамоми намуди вариантҳош қатъи навор кардем. Тамошо кунед, худо хоҳад маъқултон мешавад. Ва баъдан барои қабули реклама, чизе ки дар шумо барои реклама боша, дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегзорем. Дар таги комментарияи видео ҳатман фикротонро нависед. Аз куҷо, чанд сотиқ замин, чанд хонага, то чанд сума, чанд квадрат, чанд метр, чӣ хел дар корай? Фақат комментарияда нависта монед, навора сар мекунем бачаҳо. Дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замину, мошинои арзон дар инҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. Силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед? Борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кору фаъолият кардастанд ки 4 та WhatsApp-шона мегзорам. Фақат аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. Борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошиношон бортона мегирам прямо Туркистон. Паши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Туркистон бачаҳо. Бор бурда мешавам. Ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритузу, Ёвону, Нораку, Данғара, Темурмалику, Фархору, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам бачаҳо. ҳар ҳафта худо хоҳад борҳошон меравам. Фақат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. Марҳамат дӯстон, дар 4 та WhatsApp-шон занг заа рӯй кунем боротон. бародарон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ ки қабул кардему пешкаштон мекунем. хонаи назди ҳавлигиай. масоҳати 10 сотиқ замин дорад, дорои 2 ҳуҷра. хайр ремонтоша дидестен кадом ҳолат, кадом состояние. бад нестай, фасонак барои зиндагӣ кардан варианти беҳтарин. мега хона дар Нурободай назди заправкаи Акаи Муродда қарор дорад. кадомитон ҳам тарафҳоро агар бидонед, ҳамин ҷай. ҳавлӣ дар ноҳияи Нуробод, наздики хуб заправкаи Акаи Мурод. 10 сотиқ замин, об свет мушкил умуман нестай. шароитҳои беҳтарин. харидори аниқ занг занед, муомила мешавад. 240,000 сомонӣ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки дар ҳолати коробка қарор дорад. масоҳати заминаш 8 сотиқа ташкил метиҳад. фундамент барои забор рехтагӣ, бетонаш чӣ хел мебинед, криша баланд бардоштагӣ. 8 сотиқа, 4 ҳуҷраи коробка дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, территорияи аэропортда қарор дорад. меган 225,000 сум нархш мондем. ай худо хоҳад муомила мекунем. срочна фурӯшӣ. адрес ноҳияи Ҷалолиддини Балхи, участка 8 сотиқ замин. документҳо ҳамаш тайёрай. камтар муомила дора, бо беҳуда занг назанед. 225,000 нигоҳ кунем бачаҳо. ҳамин ани момент айни ҳол нархнаво бениҳоят қиматай. 225 мега занг зада пирсен худом. мегзарем ба сеюмин эълони ирӯза. устуҳои тункафон. хонара ки бардоштӣ, гирду атрофишта тункафон дар корот меша барои зебо шидан. заказ ба ҳама ҷо. аслан мега ҷомон ваҳдатай, неки либои ҷо мерем. нархш 1 метри квадратӣ 120 сум, агар ба шарте ки маҳсулото аз худмон боша. ҳама чӣ аз худмон шава, 1 метри квадратӣ 120 сум. соҳибхона материала биёра, агар 1 метриш 1 метри квадратӣ 45 сум мешавад. дар WhatsApp нависен. марҳамат дӯстон, одамое ки эҳтиёҷ ба устуҳои тункафон дорен, инами Instagram шунай. занг занен, чахчах кунен аз номи канали
Saudo TV устуҳо стаҷи корушон бениҳоят чанд солаҳо мешавад, оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад бачаҳо. Инчунин дарахтҳои хориҷа ҳам барои дачаҳо дорем мега фурӯшӣ ҳама намуди ҳамин дарахтҳо ҳастай, гилои мисол хориҷа ҳастай, одамое ки эҳтиёҷ ба ҳамхеле гило доред, марҳамат ҳамин WhatsApp шунда нависен, оиди ин масъала ҳам ҳамин аккаунт ҷавобтон метаҳад. Занг занен ба дили пир аз думи канали Saudo TV. Дӯстон азиз, дӯстон, телеграм канали Saudo TV силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед инҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стаҷи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали YouTube Saudo TV. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. инак мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ, ҷамоати деҳоти Чорбоғ. Чорбоғ астаго ҳамҷай. хоб опши 4 дар хона дора. масоҳати заминаш 5 сотихай, нархаш 580,000 сомонай. Варзоб ҷои зурайда, бовар кунед, боду ҳавош, ҷои дамгириш, наздик ба Душанбе, ҳама тарафа қонуну қоидаш қатъӣ. 580,000 иншоалло саодо дора. WhatsApp шона мегзорам, занг занен. хона дар наздикии мактаб, магазин, балниса, масҷид, веран дора, кухнӣ дора, ошхона дора, дуто падвал дора. хаями кадомитон мехарен, бо занг бизанен, биген ки Saudo TV салом гуфт. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо кирпичи пухта бардоштан, гирду атроф полни сесмоош қатӣ барои боқувват шидан, ҳолати коробка, кришаи хушрӯ. хоб масоҳати заминаш 5 сотих, дорои 5 ҳуҷра дар ноҳияи шаҳри нав, наздик ба шаҳри Душанбе. хайхто медонед на ами 5-6 сунда худо хоҳад меен ба Душанбе. 260,000 нарх фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 5 сотиха, 5 ҳуҷрага. хоб 4 хонаш мега шикатур шидагиай, метонен яъне ки шпаклёвка карда зиндагиро сар кунен. хоб далши маълумот тариқи рақамҳои дастӣ 260 ҳамин ҳолат, як қисмаш маҳкам кардагӣ. хай бо зангзан муомила кунем бачаҳо. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, як савол будам, ҳамин наворо чӣ хелае? хонаҳо арзонанд, қиматанд? видеоҳоро аз куҷо зиёдтар хонаҳоро навор кунем? фақат шумо дар таги комментария нависен, мо ба назар мегирем. оиди хона, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20 солагӣ ҳаст ку ан ҳаминҷа қарор дорад дӯстон. масоҳати заминаш 8 сотихай, дорои 3 ҳуҷра, 260,000 арзиш. ассалому алайкум. хонаи фурӯшӣ дорем мега дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Истиқлолӣ, 20 солагӣ. хоб бустон, айбозори Багара мега 1.5 километр боло, 8 сотих замин дора, 3 дар хона дора, алоҳхона, оғилхона, анҷомхона, дарахтҳои мевадиҳанда, 15 чормағз, 14 бодом. ваҳ бача зура. зангзад далши маълумотшам гирем. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони гиромӣ, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восеҳ, ҷамоати Тугарак, деҳаи Шобика. ҳамин деҳаи Шобикада як точка ҳастай, точкаи моҳихӯрӣ, яктан дута. бовар кунен, бо тамоми санъат шайда мере, ҳамин яъне ҳамоди бирён мекуна, шашлик мекуна, табакаш мекуна, мехӯри дам мегирӣ. ҳамин Шобика худаш ҷои зурай бачаҳо, медонед? байни шаҳри Клобо, ноҳияи Восеҳ дайда. хулоса хоб масоҳати 7 сотих замин дорад, дорои 3 ҳуҷра,
277,000 нарх. телефон ватсапша мегзорум боз маълумоти бештар бигирен. як калидор тақрибан 7 сотих замин дора, 70 квадрат дохили хонаҳо, об свет ҳаст, мактаб наздик, беморхона наздик, масҷид наздик, ҳуҷҷату садфоиза ҳай. ина марҳамат, занг зада маълумоти бештарша бигирем бачаку азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ чойлоби фасон. хона ҳамин ҳолат бардоштагӣ. масоҳати 10 сотих замин, дорои 2 ҳуҷра, ҷамоати кабутӣ, ноҳияи 5, 265,000 нарх. фурӯхта мешавад срочна. ҷамоати кабутӣ, Сайфуддин, деҳаи Запхос мега. хона иборат аз 2 ҳуҷра ва ҳамом, долон ва чойлоб ва 10 сотих замин мебошад. алишам мешава. хонае ки дар душанбе боша, алиш мекунем. хонаҳотон қимат боша, шояд ягон сумтон бута. оиди ин масъалаҳо дӯстон дар ватсапшон занг бизанен, хай бо муомила кунем. савдои созора 265,000. ба хотири меҳнатҳои Савдо ТВ, касое ки мара гӯш мекунен, хушо ба ҳолтон, лайки тарафи даст чапа бимонен, дар канал подписатсия кунен. баъд мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати 2 сотих зиёдтар замин дора, ки дорои 3 ҳуҷра, шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. ҳавлӣ аз 2 сотих зиёдтар ва 3 ҳуҷра, душ, ҳамом, обсвет дора, агарот дора, дарахтҳои мевадиҳанда. адрес кӯчаи Дмитриев мега. 340,000 сум нархш, каму беш савдо мешавад. аз куҷо шумо да хона дар корай? ман медонам шумо ба хотири хонахарид тамошо мекунед. шумо да айкиҷо хона дар корай? чанд сотих дар корай? чанд квадрат дар корай? то чанд сомона дар корай? фақат дар таги комментария бинависен бачаҳо. нависен, одамое ки доран ку баъд модароӣ мекунанд, мебинанд талаботи хона ҳаст, Савдо ТВ рекламара сарда мегавад. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ан ҳамин хона бачаку азиз. ин хона дар шаҳри Ҳисорай. дохили хонаҳоро бинед чӣ хеле фасон кардагӣ. хона дар Ҳисорай дар Булбулчашма қарор дорад. дар 8 сотих замин сохтагӣ, масоҳати 8 сотих, дорои 5 ҳуҷра. баъзе хонаҳо шикатур кардагӣ. 343 ҳозирашта. бо далши муомила дорам. ҳар як кор як кори ҳал дораку. ҳавлии фурӯшӣ дар деҳаи Булбулчашмаи шаҳри Ҳисор, лаби роҳ, дорои об ва барқ ва ремонтҳои замонавӣ. нафаре ки серьёзни харидор ҳастен, ба ҳамон хотир ҳамоҳо занг бизанен, беҳуда нороҳат накунен. фақат аз номи канали Савдо ТВ занг занем бачаҳо, оиди ҳар як хона. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ арзон хоҳиш карден. анами домда қарор дора, нигоҳ кунен ака. хуб, дар 16-ум этаж дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, без перегородка бачаку. без перегородка чӣ хел дидесен? як хонагаи 49 метри квадратӣ, таи 50 квадрат, 330,000. хеле нархҳо дӯстон редка мешавад ҳамиян. фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар наздикии Коммерческий институт мега. хона дар 16-ум ошиёна қарор дорад. корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. хуб, дар 11-ум ошиёна мега аллакай иҷозати ремонт ҳастай. 3 лифт дора. дар наздикиш боғча, мактаб, мағозаи хӯрокворӣ. маршрути 2-19-46-42 мегзара. нигоҳ кунен, 2-19-46-42. ҳамин маршрутҳо мегзара. ҳамин доми мо 330,000 нархш. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 1-ум этаж, масоҳати 36 метри квадратӣ. хона дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. мега ки 350,000 сомон нархш.
рақамҳои дастида мегзорем муомила кунем далчи. Срочно фурӯши як хонага квартира. хуб масоҳаташ 36 квадрат, 4-этажный дом дар якум этаж қарор дорад. маълумоти бештарша дар рақамҳои дастии ахираш 96 و 96 да занг зада бигирен дӯстон. ин ҳамин ҳолат 350,000 36 квадрат. мегзарем ба 13-ҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ки масоҳати 14 сотиқ замин дораву дорои 4 ҳуҷра. ноҳияи Муминобод адрес деҳаи Туто боғча. хуб балхоби деҳаи Туто мега боғчада будааст дар ноҳияи Муминобод 5 хонага. яки 4 хона боз як хоначаи дига 5 хона обшӣ назди ҷамоати балхоби дар деҳаи Туто будааст. хуб хона дар 14 сотиқ замин сохтагӣ, масоҳат замин 14 сотиқ. ҳама шароито ҳастаи ремонт миёна. хуб одамои серьёзни термикс дора, баня дора, кухни дора, ҳамаш дар дохил будааст. 375,000 дар ноҳияи Муминобод. занг зад далши маълумотша бигирем. мегзарем ба 14-ҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Восе, кӯчаи Амиршоев, ноҳияи Восе. 4 сотиқ замин 5 ҳуҷра, 430,000 сум нарх. хона дар райони Восе фурӯхта мешавад бо нархи 430,000. ягон камбудӣ надорад. нафаре ки аз ноҳияи Восе хонаи тайёр хоҳиш карден, сумҳои ҷамъкарда дорен, марҳамат ния акада дар рақамҳои дастии ахириш 3954 занг бизанен, боз маълумоти бештарша бигирен. имрӯза навори мо дӯстон ҷанбаҳаси чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондам. баъд далши бо дар ҳамин ватсап мо роӣ кунен, хонаҳотона видеонавор ка роӣ кунен, чизе ки дорен реклама ка фурӯшта мегзорем. дар ҳамин видео агар имкон боша лайк монен, дар канал подписатсия кунен. аз куҷо хона дар кор дар таги комментария нависен. зиндаву сарбаланд бошем бачаҳо.